худо хоҳад дар ин масъала бо видео мекунем пурратар чизе ки ҳаст нест мо қабул медорем ва видео кардан мегирем. Салом акаи Сорбон, запретора бифаҳме мегем дар киҷо муроҷиат кунем. ба номи ман як одами бегона аз залатая корона 50,000. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чихеле ки аз номи видео дидем, аллакай маълум аст ки мо дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Лайк гузоштана фаромӯш накунед. хоб бародароне ки мехоҳем донистан ки запретҳои шумо кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, ё бихоҳем донистан ки шуморо запрет кардагӣ ҳастанд аз Россия ё ки не, номери WhatsApp меброяд, бинависен, проверкаи запретҳо мекунанд. тибқи маълумоти парламентская газетаи Федератсияи Русия гуфта мешавад ки ҷой ба қайдгирии муҳоҷирон ва гирифтани патент якчанд рӯз маҳкам карда мешавад. яъне ки сахр вара дар назар дорем. дар ин нашрия аз ҷониби парламентская газета омадагӣ астае ки барои 9 май якчанд рӯзи оддихие ки мешавад выходной мешавад, дар ана ҳамин рӯзҳо мисол сахр ва маҳкам мешавад, кор намекунад ва чанд рӯз кадом числоҳо маҳкам мешавад дар иҷа гуфта шудагӣ нест. мумкин дар ягон ахбороти нави дигар пешкаши маълумот ба шаҳрвандон бирасонанд, чунки ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия ҳаста фикр мекунам ҳама рӯза корҳошон дар ҳамун сахр ва меғалта. муроҷиатҳои шаҳрвандон ҳама рӯза дар сахр ва ҳастай барои гирифтани патент, умуман барои ҳуҷҷатгузориҳои худшон. ба ҳамин хотир ин чиз бояд ки официалӣ нашр шавад ва числоҳое ки шаҳрвандонро қабул намекунанд, числоҳое ки қабули шаҳрвандон нестай, баъдан гуфта мешавад то мардум сарсону саргардон нашавад. худо хоҳад дар ин масъала бо видео мекунем пурратар подробнитар мефаҳмонем барои шумо ва ҳама информатсияҳоро шумо метавонед ки аз канали мо дастрас бикунед, ҳаррӯза бохабар бошед. камтар комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ба шумо таксии граница дар кор боша агар номерошон меброяд, занг занед, шофёрои бо таҷриба границаи Қазоқистон мебаранд. Москва нависонда. акаи Сорбон, ман ҳамаи документҳом соз буд, дар реестр ғалт дидам, куҷо да муроҷиат кунам? метавонед ба вазорати меҳнат ба намояндагиш дар Федератсияи Русия бошед, агар мерен муроҷиат мекунед, бо сабаби мақсад ашибка агар номтон амуҷа биромада боша, имконият ҳаст ки номи шуморо тоза кунанд аз уҷа. бедил нависонда. салом акаи Сорбон, шумо соз саломатӣ? як савол. ман аз синфи нӯи барӣ кардам, баъд 2 сол гузашт, ман 18 сола шудам, коллеҷ супоридам, хизмат намебарам, раҳмат саломат бошед. вақте ки шумо мехонед не даъват намекунанд, баъди хатми коллеҷ, яъне шумо аз 18 солагӣ то 21 солагиро коллеҷ мехонед ва аз 21 солагӣ ба хизмат сафарбар мешед. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон, чӣ ба видеоҳотон кам лайк гирифтаистед? ай намедонам бародари азиз, чизе ки ҳаст нест мо қабул медорем ва видео кардан мегирем. аз шумо вобаста, касе ки тамошо мекунад, бигзорен хуб, нагзорен ҳеҷ гап нест бародари азиз. Сафолзода нависонда. салом акаи Сорбон, ман 17 сола ҳастам, ҳозир пропискаи 1 сола дорам ака, мигратсиони работа диромадам, метавонам моҳи август Тоҷикистон бирам, 20 обратно дуром, 3 август медиром, 18 илтимос ответ медодем, пешакӣ раҳмат. яъне 20 рӯз 20 обратно будроӣ дар назар дошта бошӣ, бале метавонӣ бародар. ҳамин проблема дар бораи документатсия надошта бошӣ, ягон қарздор набошӣ, бисёртар шанси ворид шуданат ҳаст. як нафари дигар нависонда. салом акаи Сорбон, запретҳоро бифаҳме мегем дар киҷо муроҷиат кунем? мо дар аввали видео ҳама одамое ки гуфтем муроҷиатшон кунем бародар. як нафари дигар нависонда. салому алайкум, доғи судӣ гуфта чиро дар назар дорӣ? тюрма шида боша ё ки аз сари суд озод шида боша? доғи судӣ гуфта ҳамун чиза дар назар дора қонун ки тибқи уголовный кодекс парванда оғозш мекунанд. ин чиза ман дар назар надорам, яъне зиндон шудагӣ ҳаст ё зиндон шудагӣ нест, аз сари суд ҷарима карда озодш кардагианд, ҳамин доғи судӣ гирифта мешавад, яъне уголовный кишид доғи судӣ мешавад. Юсуфҷон нависонда. салому алайкум ака, созен хубен? ба номи ман як одами бегона аз залатая корона 50,000 гирифтад, соли 2023 гирифтад. ҳамира ба ягон роҳ ба номи худаш гузаронем, мешида боша ё не? жду ответ.
агар бе иҷозати шумо гирифта бошад, мисол худаш ягон хел даводав карда бе рафтани ту аз банк пул гирифта бошад, дар инҷа ҳуқуқҳои ту баландтар аст. яъне ки метавонӣ адвокат бигирӣ, ариза бинависонӣ ки вақте ки ту нести, мақсад дар банк имзо намондагӣ, ариза нависондагӣ нести, барои пул гирифтан пула ба номи ту додагиян гуфта метавонанд увода ҳамон одамое ки пул додагиян аз банк проблемашон бикунанд. Давлат нависондаи: ассалому алайкум акаҷон, созем ҳами ростай Туркияра бе виза карданиянд? Бале бародар, ранги пештара карданиянд, яъне ки ҳозир гуфтушунид баргузор шид барои аз байн бурдани виза. ҳами хел бояд ки ранги пештара шава, агар ки қабул шава, мақсад гуфтушунидо 100% ҷо ба ҷо шава. агар зиндаву сарбаланд бошен. барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com